барномаи пайроҳа аз рӯи экранҳои шумо ва ҳам суҳбати мо ҳастанд як ҷавони муваффақу боистеъдод Нодира Исоева. аз ронандагият ҳам розӣ ҳастам. Нодира Исоева 28 сентябри соли 1994 дар шаҳри Душанбе чашм ба олами ҳастӣ кушодааст. Нодира аз хурдӣ духтари шуху беқарор буд ва боз ба варзиш низ майлу рағбати беандоза дошт. Нодира аз синни 12 солагӣ ба варзиш машғул шуда, аз ҳамон сол то ин ҷониб соҳиби чандин медалҳову ҷоизаҳо гаштааст. бояд гуфт ки ӯ дорандаи камарбанди сиёҳ ва устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ мебошад. Нодира Исоева на фақат дар мусобиқаҳои дохили кишвар, балки берун аз кишвар низ иштирок кардааст. Дар давлатҳои Қазоқистон, Узбекистон, Болғория, Беларусия ва чандин давлатҳои дигар ҳуваозноӣ карда соҳиби чандин медалҳову ҷоизаҳо гаштааст. Гарчанде Нодира варзишгар мебошад, боз дар филми Кин нақшофарӣ кардааст ки ҳамагон ба нақшофариаш баҳои хуб додаанд. خب نادیره بانو کمی از آوان خوردی نقل میکردید سروا؟ من در شهر دوشنبه تولد شدم. از خوردی هم دخترکی شوخ و بقرار بودم. بله. مثل بچه ها بودم. یعنی مثل پسر به وای رسیده؟ بله. تا حال در یادتان یگان لحظه از کودکیتان باقی مانده است که یگان خیلی هم لحظه جالب باشد؟ تا حال فراموش نشده باشد است؟ یک لحظه فراموش نشونده بود که من همسنف خودم رو زدم. شما میگفتید که در فیلم کین چگونه راه یافتید؟ طریق یگان آزمون یا اینکه شما رو دعوت کردن؟ من یگان آزمون نگذاشتم. مرا رژیسور همین فیلم دعوت کردن تو که در فیلم نقش آفری کنید. بله. بعد از اون که مثلا در فیلم نقش آفری کردید خودتون اون فیلم رو دیدید و شما پسند آمد؟ بله. من به خود باوری نداشتم که من میتوانم در فیلم بازی کردم. یعنی از عهده نقش میبرید به خود باوری نداشتید؟ بله. دیگران چی گفتن یار و نزدیکان؟ دیگران خیلی پسند آمد این فیلم که ویا هم باوری نداشتن که من میتونم نقشه رو بله این خیلی نقص برآمد کرده بازی کردم. خب کارگردان چی بها داد؟ برای من بازی کردن در فیلم خیلی دشوار بود برای اینکه من در یکم بار که در فیلم نقشه آفریدم. بله. بهروز؟ اکان؟ شما چی کار میکنید؟ در اینجا چی گپ است؟ با فکر من برای مخلصان شما خیلی هم عجیب است که شما اویله‌دار هستید یا نه؟ نه. خیلی دانستن میخوام با فکرم. حالا من اویله‌دار نیستم. با فکر خود شما در فیلم نقش بازیدن دشوار است یا اینکه ورزشکار بودن؟ شما ورزشکار هستید میدونید؟ با من ورزشکار بودن آسان‌تر برای که این کسب خودم. من از خود سالیم در ورزش هستم. چند ساله بودید با ورزش رفتید؟ 12 ساله بودم که من را پدر و مادرم به تالار ورزشی بردن. استاد شما کیست در ساحه ورزش؟ یکم استاد من محمد جان تجربه‌اف میباشند. میرسید یحیی‌اف، ارونا فرقات، دلیر توراєв. استادان من. بله. پیش از آن که یعنی به ثبت فیلم کین برآمدید پیش از آن با یگان استادان ساحه تئاتر ساحه کینو تمرین میکردید؟ نه تمرین نمیکردم. لیکن در رفت ثبت فیلم با ما
устодон кор мекарданд. бале бале бо шумо кор мекарданд то ки боз ҳам асудаи нақши худ хубтар барои бале ёрӣ мерасонданд. хеле хуб. То имрӯз ягон коре кардаед ки шуморо имрӯз пушаймон карда бошад? Не, ягон кор? не. айни замон шуморо ба ягон филм даъват кунанд розигӣ баён мекунед ё ин ки на? ба фикрам не. чаро? барое ки барои ман хеле душвор буд. бо фикр мекунам ки дигар наметавонам бозӣ кардан. шумо дар филм нақш бозиданро дӯст медоред? агар ки нақши варзишгарро диҳанд розигӣ медиҳам. бале агар ки дигар нақшо бошад ба худ боварӣ надоред? не. дар ҳамин филми кинам маро ҳамчун варзишгар даъват карданд. ҳамчун ки дар он ҷо нақшое буд ки варзишгар духтар дар кор буд. дар бораи варзиш каме нақл кунед. Чӣ гуна аст барои шумо? Яъне ба шумо то кадом андоза писанд аст? тӯли чанд сол аст ки машқ мекунам. ман устоди варзиши байналмилалӣ ҳастам ки дар чемпионатҳои ҷаҳон баромад мекунам, дар мусобиқаҳои ҷаҳон баромад мекунам. хеле ҷоизадори аввал шудам. охирон мусобиқае ки ман баромад кардам мусобиқаи аз кикбоксинг буд. дар душанбе баргузор гардид? Не, ва мусобиқаи осиё буд ки дар қирғизистон гузошта буд. дар он ҷо ман медали сазовари 2 медали тилло шудам. яъне муваффақ шудед дар он ҷо? бале. хуб, мегуфтед ки баъд аз анҷоми сабти филми Кин, баъде ки масалан ёру рафиқон тамошо карданд филмро, шуморо мардум ё ин ки умуман рафиқон бо номи Нодира садо мекарданд ё ин ки Лола? буд ки чанд бор шунида будам ки аз қафоам Лола Лола фарёд мекарданд. шахсони бегона? бале, шахсони бегона. ман мегаштаму фикр мекардам киро ин фарёд доранд. салом, номи ман Беҳрӯз ҷон. номи ман Лола. Лола. сабти филм чанд муддат давом кард? сабти филм қариби 2 сол. 2 сол? бале. ба фикрам аз соли 2015. бале. ба шумо мушкилӣ эҷод намекард ки чун мо медонем ки шумо варзишгар ҳам ҳастед, боз бар ин нигоҳ накарда шумо филм низ бозидед. яъне вақт имконият медод ба шумо? вақт ки ман ҳам дар филм нақша месохтам, ҳам машқ мерафтам, ман хеле монда мешудам. барои ман вазбин буд ки ҳам дар мусобиқа тайёрӣ бинам, ҳам нақша офарам. барои ҳамин ман камтар азоб кашидам. душвориам мекашидед. дар вақти наворгирии филм будан лаҳзаҳое ки то ҳол дар ёдатон бошад, масалан лаҳзаҳои хеле ҷолиб? барои ман ки вақт имкон надод, ман рафтам ба ҳамун филм, гуфтам ки дар тарафи Музаффар гуфтам ки ман дигар бозӣ намекунам. барое ки ба ман барои шумо бисёр ҳам душворӣ кард? бале, ман ҳам ки донишҷӯ будам, ман ҳам дарс мерафтам, ҳам корҳо он замон хеле зиёд буд. бале. баъд дар ёдам ҳаст ки Музаффар гуфт ки камтар тоқат кун, сабр кун. Музаффар муаллифи сценарияи филм? бале. тоқат кун, ҳамаш мегузарад. баъд мебинӣ ки филм мебарояд ки баъд туро мардум боз бисёртар мешиносад. худат баъд фахр мекунӣ, мегардӣ. яъне боз аз худатон розӣ мешавӣ? бале. баъд ки падару модарам норозӣ буданд ки ман дар ҳамин филм нақш офарам, Музаффар бо режиссёр хонамо рафта бо падару модарам суҳбат карда, маслиҳат карда, розигии падару модарамро гирифтанд ки ман дар он ҷо нақшаи варзишгарро бозӣ мекунам. дар кӯдакӣ чӣ орзу мекардед бештар? аз кӯдакӣ мехостам ки дар соҳаи варзиш як одаме ки шинохта бошам. бале. ки ман дар орзуам расидам. натиҷаи он ҳама заҳматҳое буд ки аз синни 12-солагӣ кашидед дар соҳаи варзиш. имрӯз бошад натиҷаи хеле хуб гирифтед, ҳамин тавр? бале. на ҳар кас метавонад варзишгар шавад, хусусан барои духтар. падару модар чӣ мегуфтанд? розӣ буданд ки шумо варзишгар шавед?
бале розӣ будам, барое ки ман духтари шух будам. қувватамро ки дар ҳамин варзиш сарф кунам. бале аз аввал розӣ буданд? бале падару модарам худашон бурда манро ба ҳамин бори аввал низ яъне бо кӯмаки падару модар бо дастгирии падару модарам ман ба ин қуллаҳо расидам. дар оила ягон нафари дигар низ варзишгар аст? бале додари хурдиам варзишгар. хуб шумо боз ба фикрам бештари вақт дар хона якҷо тамрин мекунед? бале мешавад ки якҷоя дастгирӣ мекунем якдигарро, машқварзӣ мекунем. яъне ҷуз аз оне ки варзишгар ҳастед, яъне варзишро низ дӯст медоред, боз нақш офарӣ карданро низ метавонед. ғайре аз инҳо ягон ҳунари дигар низ доред? бале ҳунари пухтупазӣ. яъне пухтупазро дӯст медоред? бале пухтупазро дӯст медорам. хӯрокпазиро чӣ? хӯрокпазиро яъне хӯрокҳои миллиро низ метавонед. хеле хуб. дар толори варзишӣ ҳангоми машқ кардан, ҳангоми тамрин кардан ягон ҳолате буд ки масалан ба шумо ягон зарбаи сахт расида бошад, боз ба ҳамон аҳвол шумо ба хона омада бошеду модаратон яъне ба шумо норозигӣ баён карда бошад? бале ин ҳолатҳо бисёр буданд ки ман дар мусобиқа баромад мекардам. дар мусобиқаи кикбоксинг ки ман зарбаи сахт хӯрдам, чашмам кабуд шудааст. баъди мусобиқа меом хона баргаштам, модарам ба ман гуфтанд ки дилсӯзӣ карданд. яъне модар бузург аст албатта. бале дилсӯзӣ карданд. яъне дилсӯзӣ баён кардан ба шумо. хуб ҳангоме ки дар мусобиқаҳои дигар давлатҳо будед, яъне дирафши тоҷикистонро, парчами тоҷикистонро баланд мебардоштед, шуморо чӣ ҳиссиёт фаро мегирифт? вақте ки ман дар педестал дар ҷои якум мебароям, ки суруди миллӣ садо медиҳад, парчами ватани худ боло мебардорам, аз чашмони ман ашқи шодӣ ҷорӣ мешавад. дар бораи ватан чӣ гуфтан мехоҳед имрӯз? мо имрӯз медонем ки рӯз то рӯз кишвари аз замон зебо мегардад. пешравӣ, ободӣ, оромӣ. яъне дар соҳаи шумо низ хеле хуб аст. бале дар оянда рӯзҳои наздик, яъне ба ягон давлати дигар мусобиқаҳо ҳаст ки шумо меравед? рӯзҳои наздик не ки соли оянда, соли 2019 ки мо айни ҳол тайёрӣ дида истодаем ба мусобиқаи ҷаҳон ки дар Ливерпул баргузор мегардад. тайёрӣ дида истодаем, тайёрии сахт. хеле хуб. яъне соли 2019 шумо ба он мусобиқа меравед? хеле хуб. боз як бори дигар парчами тоҷикистонро боло мебардоред? насиб. хеле хуб. Нодира Бону, шумо мегуфтед ки аз шумо ҳоло ки як бор дар филм нақш бозидед, идеали худи шумо кадом ҳунарманди тоҷик ё ин ки хориҷ аст? кадом ҳунармандро дӯст медоред? Анҷелина Ҷоли, Мила Кунис, бисёр ҳастанд. хеле хуб. дар вақтҳои холигии худ, яъне масалан ҳангоме ки шумо филм тамошо мекунед, чӣ гуна филмҳоро тамошо мекунед? бисёртар филмҳои мелодрама дӯст медоред? бале. хеле хуб. ба модарам шида тамошо мекунем. сарояндаи дӯстдоштаи шумо чӣ? сарояндаи дӯстдоштаи ман ки дугона мебошад, Меҳринигори Рустам, ки овози хеле бақуввати хушрӯ дорад. яъне мухлисаш низ ҳастед? бале, ҳам мухлисаш ҳастам, ҳам дугонаи наздикам мебошад. вақтҳое ки масалан лаҳзаҳое буд ки шумо дар торикӣ, яъне баъди шом ба берун баромада бошеду, яъне мо имрӯз медонем ки ҷавонҳое ҳастанд ки яъне ба духтарҳо гап медиҳанд, гапҳои ноҷо мегӯянд. бо шумо ҳамин ҳолат рух дода буд? яъне шумо варзишгар ҳастед, ман ба ҳамин хотир ба шумо савол додам. бале, мо ки баъд аз шом мебароем аз машқ, лаҳзаҳое буд ки ба мо бачаҳо гап мепартоанд. бисёр рӯбарӯ мешудед? бале, рӯбарӯ мешудам. баъд ки медиданд ки кӣ ҳастӣ, варзишгар ҳастӣ, худашро дур мекашиданд. яъне метарсиданд. як лаҳзае буд ки мо ба модарам ба сайругашт баромада будем. як бача ба ман гап партофт.
ман яке шуд ки ман онро задам бо поам дар сараш. дар ёдам аст ки ҳамаи ки ҷурош ки қатиш буданд рафиқонаш бале ҳамаш гурехтанд. бале тарсиданд. нафаҳмида ба шумо гап доданд ки шумо варзишгар ҳастед. бале нафаҳмида гапар гуфтанд. он рафиқоне ки медонанд бачаҳо ки писароне ки медонанд ки мо варзишгар ҳастем метарсанд гап намепартоянд. бори аввал шумо дар дохили кишвар ё ки берун аз кишвар ба мусобиқа рафтед, дар он ҳолат худатонро чӣ гуна ҳис мекардед? Яъне бори аввал ки мусобиқа берун аз кишвар буд, ба ман хеле камтар тарс пайдо карда будам ки ман бори аввал баромад мекунам, чӣ хел мешавад, осон нест. Фикр мекардам ки ман чӣ хел баромад мекунам, чӣ хел худро нишон медиҳам. Лекин ман ба як мақсад рафтам ки ман ҷои аввалро ишғол мекунам. ҳамин хел низ шуд? Бале, ман бо даст 3 медали тилло баргаштам. Дар куҷо? Аз мусобиқаи Осиё, шаҳри Алмато. бори аввал мусобиқаатон дар он ҷо буд? Бале. дар дохили кишвар чӣ мусобиқаҳо ҳастанд ё ки? бале, дар дохили кишвар ман фақат сазовори ҷои якум мешавам. хеле хуб. дар соҳаи варзиш шумо шогирд доред ки ба онҳо тамрин кунед? бале, ман ки мураббӣ ҳастам, шогирдои кӯдаконро дарс медиҳам. Кӯдакон аз синни 3 сола то чанд сола? то фарқ надорад. хеле хуб. онҳо низ яъне варзишгар шудан мехоҳанд, шумо бошед ба онҳо тамрин мекунед? бале, духтароне ки ҳастанд ки духтарои майда мебиёянд, мехоҳанд ки мисли ман шаванд. мегӯянд ки мо мехоҳем ки ранги шумо бошем, ранги шумо шавем. ба як ҳавас мебиёянд. бале. айни ҳол дар ягон ҷо кору фаъолият доред ё ки фақат варзиш, тамрин? ман ки донишгоҳи славянии Тоҷикистонро буд кардам, мехоҳам ки оянда ба иқтисоси худам иқтисодчӣ кору фаъолият дошта бошед? бале. хеле хуб. дар оянда мехоҳед ки яъне аз рӯи ихтисоси хатмкардаи худ кору фаъолият кунед? ин лаҳза барои мухлисони худ чӣ гуфтан мехоҳед? шумо имкон доред? марҳамат. ташаккури зиёд ба ҳама мухлисоне ки маро дастгирӣ мекунанд, ба ман мухлисӣ мекунанд. бале, хурсандӣ мекунанд ки ман ҷои аввалро мегирам. яъне ки дар ҳолате ки шумо парчами Тоҷикистонро боло мебардоред, онҳо низ баробари шумо хурсанд мешаванд? бале. хеле хуб. ба мухлисони телевизиони Синамо чӣ гуфтан мехоҳед? ташаккури зиёд барои даъват кардагитон. ман хеле хурсанд шудам ки дар ҳамин барномаи шумо иштирок кардам. хеле хуб. бори дигар хушомадед мегӯям. ташаккури зиёд. бинандаҳои арҷманд, ба умеди рӯзгори ширин инҷо мерасем ба фарҷоми барномаи пайроҳа. то барномаҳои оянда сарбаланду хона обод бошед. хайр.